Универсальный микрофон барои блогерҳо ва на танҳо. Салом бародарон ва бародароне ки блогер ҳастанд. Дар ин видео ман дар бораи микрофони Zoom H1 гап мезанам ки новобаста аз кору фаъолияти шумо ин микрофон ба шумо ҳатман лозим мешавад агар дар кори шумо сабти садо вуҷуд дошта бошад ва агар шумо хоҳед ки садои худро бо сифати аъло сабт кунед. Инро мешавад ҳам микрофон гӯем, ҳам конденсаторни микрофон, ҳам пулт барои микрофон ва ҳам диктофон ва ҳам USB микрофон. Ин микрофонро ман аз AliExpress харидорӣ кардам. Ин хел микрофон дар Тоҷикистон нест, беҳуда ҷустуҷӯ накунед. Дар ин видео ман ба шумо мефаҳмонам бо ин микрофон чӣ корро анҷом додан мумкин аст ва тарзи ба кор омода карданашро ва муқоиса мекунем садояшро бо садои бо камера сабт шуда ва худатон хулоса бароред ки ин ба шумо лозим ҳаст ё не. Ман инро аллакай распаковка кардагӣ ҳастам. Ҳоло бошад боз як бори дига ҳамроҳи шумо распаковка мекунем то ки шумо донед дар комплектатсияш чӣ дохил мешавад. Мекушем дар комплектатсияш документош ҳаст, ин инструксияш, тарзи ба кор омода карданаш, карта памяти, картаи хотир, садо дар ҳамин сабт мешавад. 2 гигабайт хотира дорад. Инаш параллелнои зидди шамол. Ин ашёи хуб аст ҳангоми сабти садо дар ҳарфҳои гӯшхарош мисли с, п ё ин ки ҳангоми сабт кардан агар шамол бошад хеле ёрдам мерасонад. Инро отдельно харидорӣ мекунед. Баъзе ҳолатҳо ҳамчун туҳфа мефиристад фурӯшанда. Акрон худи микрофон ин конденсатор не ҳаст, стерео сабт мекунад, яъне ду направлени садо дорад. Ҳангоми садо додан аз тарафи чап садо ба гӯши чап мерасад ва аз тарафи рост ба гӯши рост агар шумо ба наушник гӯш кунед. Лекин мо аз пеш садо медиҳем то ки садо ба ҳарду гӯш якхел расанд. Микрофон бо батарея кор мекунад. Батарея ҳамчун фантомни питани ҳам гӯем мешавад, чунки садоро зиёд мекунад. Батареяш хеле вақт мебарад ва барое ки дар батарея пул харҷ накунем, ҳаст аккумуляторҳо мисли ҳамин батарея. Фарқашон дар он аст ки мисли ин батарея ӯро намепартоед ҳангоми фарсуда шудан ва заряд монда боз дубора истифода мебаред, яъне многоразовӣ аст. Ҷои барои карта памят, худи микрофон сабук аст. Баъзе одамон сифатро дар вазн мебинанд, лекин ин микрофон сабук асту сифаташ вазнин. Ба ман маъқул аст. Ҳозир садои ин видео тариқи ҳамин микрофон сабт шуда истодааст. Овоза через камера запись кардагим, баъдан ба демонтаж овоза отдельно через микрофон запись кардагим, звука дар монтаж мондагим. Овози ман микрофон мекишам, овози мисол монтажа мекишам, овози ки ба ҳамин микрофон запись кардагим мекишам, шумо гӯш кунед, овоз через камера меёрад, овоз чӣ хеле омадааст, овоз ҳамин даймамед, овоз через камера. Акнун садо тариқи микрофон худатон муқоиса кунед ва хулоса бароред. Барои чӣ метавонем инро диктофон гӯем? Барои он ки бо батарея кор мекунад, лозим нест бо қувваи барқ пайваст кардан ва дар ин динамик ҷой кардагӣ аст ки тавассути он мо метавонем садои сабт шударо шунавем, ёне ки тавассути наушники даргирон шуд. Дар ин ҷо индикатор даргирон мешавад ва ҳангоми перегрузкаи садо, яъне аз ҳад зиёд баланди садо, ин маргад мекунад. Сифати сабтро тавассути ин динамик шумо намефаҳмед, чунки хело динамик хурд аст. Сифати сабтро тавассути наушник метавонед фаҳмидан ё баъдан баъди сабт кардан тавассути колонкаҳо ё агар дар студия сабт кунед тавассути мониторҳо. Ва барои чӣ метавонем инро конденсатор мегӯем? Барои он ки дар ҳақиқат конденсатор не ҳаст, дар ҳуҷҷатҳояш тасдиқ шудагӣ аст ва агар шумо дидагӣ бошед дар студияҳо ба микрофон наушник пайваст мекунанд то ки садоро ҳангоми сабт гӯш карда тавонед ва хатогиҳоро ислоҳ кунед. Мумкин садо паст ё баланд аст ва ё ногаҳон микрофон аз кор мебарояд ва шумо бошед 1 соат худ ба худ гуфтугӯ мекунед ба хаёлатон ки сабт шуда истодааст. Ҳозир бисёриҳо мегӯянд конденсаторни микрофон фантомни питани бояд дошта бошад. Бале, ба ҷои ин батарея дорад. Ин садоро усиливад мекунад. Бале, мумкин ин ҳамчун конденсаторни ҳақиқие ки бо фантомни питани кор мекунад набошад, лекин сифати сабташ аз онҳо кам нест ва чӣ лозим кори худро душвор гарон кардан дар ҳолате ки мешавад бо ин як микрофон сифати садои дар кориамонро ба даст орем.
ва чӣ гуна метавонем инро ҳамчун пульт истифода кунем. Шумо метавонед дар ин петличный микрофон ва ё дигар микрофонҳое ки ҷои пайвастшавиаш мини ҷек 3,5 мм аст пайваст кунед ва сабт кунед. Садо дар карта памяти ин микрофон сабт мешавад. Агар шумо барандаи барнома бошед, намешавад ки шумо микрофонро дар даст гирифта ҳамчун ҳофиз истифода баред. Барои ин петличный микрофон лозим аст, чунки ба чашм кам мерасад. Барои чӣ USB микрофон? Дар ин ҷо мини USB ба USB ҷой дорад ки тавассути ин шумо метавонед микрофонро ба компютер пайваст намуда сабт кунед ва ё барои суҳбат бо Skype истифода кунед. ва дар ин ҷо ҷой барои штатив. Штатив шумо метавонед аз AliExpress харидорӣ кунед ва ё мисли ман бо дасти худ созед. Ин скобаи сантехникӣ аст барои турбаи пластикӣ. Ман дар ин ҷо болте ки ҳаҷмаш мувофиқ аст ҷой кардагиам. Ин барои чӣ аст? Барои он ки мо ҳар бор инро аз штатив кушода боз маҳкам накунем, то ки ҷои штатив сарват нашавад. ин стойка ҳам аз турбаи пластикӣ аст. Дар ин ҷо ҳам скоба маҳкам кардагӣ ҳастанд. Охири турбаро 3 тақсим карда буридагӣ ҳастанд ва гарм карда ба шакли поя қатъ кардагиам. Тавассути чӣ гарм мекунам? Тавассути газ гарм кардам. Шуморо намедонам. Бо чизе ки метавонед гарм кунед. Дар ин скоба турбае ки микрофон ба ӯ пайваст мешавад, пайваст ва инро метавонед тағйир диҳед. поён, боло, дароз, кӯтоҳ вобаста ба ҷои кории шумо. Ва акнун микрофонро пайваст мекунем. тамом, микрофон ба кор омода аст. Касоне ки ин хел чизҳоро намеписанданд, метавонед заводскояшро харидорӣ кунед. акнун тарзи ба кор омода карданро мефаҳмонам. Дар ин ҷо ҷой барои наушник, ин тугмаҳо барои пасту баланд кардани садо дар наушникон, ҳолати гӯш кардани сабт. Ин тугмаҳо барои пасту баланд кардани чувствитель. Масалан, агар баланд гап заданӣ бошед, чувствительносташро паст кунед ва ё баръакс. Ин тугмаҳо барои гӯш кардани садои сабт шуда. Пауза ба пеш, ба қафо. Инаш барои даргирондан поён мекунем. Каме тугмаро қабида меистем. ин тугмаро пахш мекунем, аллакай сабт рафта истодааст. барои сабтро ба анҷом расонидан пахш мекунем. Барои гӯш кардани ин сабт тугмаи дар мобайн бударо пахш мекунем. Барои тоза кардани сабт тугмае ки бо тасвири корзина ҳаст пахш мекунем ва тугмаи сабтро як бори дигар пахш мекунем. Тамом, сабт тоза шуд. Ва дар ин ҷо якум тугмаро оф, дуюмашро ҳам оф ва сеюмашро дар WAV ё MP3. фарқаш дар чист? сифати WAV аз MP3 баланд аст ва бисёр ҷойро мегирад дар карта памят. тамом бародарон, абзори мо ба анҷом расид. Ба касе маъқул шуд ва мехоҳад харидорӣ намояд, ссилкаи магазин ва ссилкаи ин микрофон дар описание аст. пахш карда гузашта харидорӣ намоед. касе ки тарзи харидориро аз AliExpress намедонад, ман дар ин бора видео кардагӣ ҳастам. гузашта тамошо кунед. фурӯшанда аз санҷиш гузарондагӣ аст. ман аллакай харидорӣ кардам. ягон фреб не. дар муддати 1 моҳ мерасад. ман микрофони петличка заказ кардагӣ ҳастам. вақте ки расид дар бораш видео мекунам барои касе дар кор бошад. хайр бародарон, ин заҳмати мо барои шумо буд ва шумо ҳам барои мо каме заҳмат кашед, яъне дар видео лайк ва дар канал подписатсия кунед. агар мушкил набошад, ин видеоро ба дӯстонатон поделитсия кунед. мо аз шумо хело миннатдор мешавем. ва дар группаҳо подписатсия кунед. ссилка дар описание ҳаст. дар он ҷо ҳамаи видеоҳои канал ва хабарҳо дар бораи видеои нав. мехоҳед ки фаҳмед видеои оянда дар бораи чӣ мешавад? инро дар группа мебинед. раҳмат ки бо мо будед. хайр, то видеоҳои оянда.